Aziz salom alaykum. Дар фурӯш такпайванди писта ҳаст. Такпайванди писта такпайванди махсус барои пайванди писта. Мана решаҳошо бинед, патак решаҳош чӣ хел бисёр дараҷаи олӣ. Ин хелашам ҳаст. Мана бинед чӣ хел зур. Бо мана дарози 1 метрашам ҳаст. Ина чуқур карда мешинонед. Мана решаҳошо бинед чӣ хел бақувват. нархаш 30 сомонӣ 1 сол пас пайванд мекунед. Ман ҳаминҷа пайванд карда гирифтааст нагирифтааст. Мода пайванди гуфта рӯӣ кард. Фиреб кард. Мо ина акун 120 сомонӣ харида, 100 сомонӣ харида, 30 сомонӣ мефурӯшем ки қарзо накунем. Марҳамат, так пайванди писта биёед, 1 сол пас пайванд мекунед. Бо чӣ намуд пистаи ки хоҳед дар танааш 1 сол пас пайванд мекунед. Ҳамин сол не 25 не 26 пайванд мекунед. бениҳоят бақувват так пайвандо мебошад. 30 сомонӣ. Марҳамат, муроҷиат кунед. Мо ҳолӣ дорем, каму беш ҳаст. Так пайванди писта, яъне ки пистаи бе пайванд. Ин битум аст, яъне ки махсус барои писта так пайванд тайёр кардагааст. Битум ин беҳтарин так пайванди писта ҳаст. Нархаш 30 сомонӣ. Марҳамат, муроҷиат кунед.